салом ҳаводорони футбол ва алалхусус мухлисони футболи меҳан. имрӯз рӯзи таърихӣ барои мост, чун яке аз дастаҳои муваффақи кишвар ва 12 карата қаҳрамони Тоҷикистон бошгоҳи Истиқлол бозии охирини худро дар бонуфузтарин мусобиқаи қораи Осиё баргузор мекунад. бале, бозӣ бо дастаи Ал-Насре ки дар як соли охир тамоми ситораҳои ҷаҳони футболро ба ҳаяташ ҷамъ овардааст, таърихӣ дар футболи мост, зеро он дар чамани хонагии Истиқлол ва дар иҳотаи мухлисони тоҷик доир мегардад. Истиқлол Ал-Наср имшаб соати 21:00 бо вақти Тоҷикистон доир мегардад. шумо ҳам дӯстон тамошои ин бозиро бо хизматрасониҳои ширкати Ягекс метавонед ҷолибияти бештар диҳед, чун дар Ягекс регистрация осон буда пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё амалӣ мешавад. аз ин ҳам муҳимтар, обуначиёни канали Футбародарон имкони хуби гирифтани бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood-ро доранд. силкаи бозиро дар комментария гузоштаем. ба ҳама муваффақият. акнун атрофи ин бозии бонуфуз каме суҳбат мекунем ва мебинем ки Истиқлол шонси ғалабаро дорад ё не. дирӯз дастаи Ал-Насри Арабистони Саудӣ озими шаҳри Душанбе гашт. онҳо дар доираи даври шашуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё бо Истиқлоли Тоҷикистон бозӣ анҷом медиҳанд. ҳарчанд ҳамаи мухлисони тоҷик интизори ситораи асосии ин даста Криштиану Роналдо буданд, вале ӯ наомад. он рӯзи ваъдаи ту саромад наёмадӣ. намояндагони дастаи арабӣ сабаби онро дар ҷароҳат доштани ҳамлагари португалӣ донистанд, вале мураббӣ қайд кард ки бо эҳтиром нисбати ҳамаи мухлисон мо нахостем ки дар ҳоли баромадан аз гурӯҳи худ риск кунем ва Роналдоро ба майдони сунъӣ барорем. хуб, дар бозии аввал хатари бештар маҳз аз ҷониби ҳамин ҳамлагар, яъне Криштиану Роналдо буд. имрӯз ки ӯ набошад, мо метавонем ба ғалабаи Истиқлол умедвор шавем? чаро ки не, ин футбол аст ва ҳар натиҷа имконпазир мебошад. ҳарчанд ғалабаи Истиқлол дар тақдири имсораи Лигаи Чемпионҳо таъсире надорад, вале он дар ҷадвали умумии АФК байни кишварҳо имтиёз ба Тоҷикистон меорад ки дар оянда бароямон кӯмак хоҳад кард. инро ҳам беҳуда қайд накардем, чун дар мавсими оянда ягон дастаи мо дар Лигаи Чемпионҳои элитаи Осиё бозӣ нахоҳад кард. дастаҳои Тоҷикистон ҳамагӣ дар Лигаи Чемпионҳои 2 ва ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё ҳуқуқи иштирокро пайдо мекунанду халос. ана барои баромадан ба мусобиқаи элита моро баромадҳои натиҷабахш лозим аст. ин гуфтаҳо на танҳо ба Истиқлол, балки ба дигар дастаҳои мо ки дар мусобиқаҳои хориҷӣ Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд дахл дорад. дар ҳар сурат шуморо ба тамошои бозии ҷаззоби имрӯза даъват меорем. Криштиану нест, вале дигар ситораҳои футболӣ имрӯз дар майдони мо бозӣ хоҳанд кард. Садио Мане ва Лапорт ки ҳарду ҷоми қаҳрамонии Англия ва Лигаи Чемпионҳои Аврупоро соҳиб шуданд. Фофана, Отавио ва Гарибу дигару дигар. ин футболбозон ҳам натиҷаҳои баланди футболиро соҳиб шуданд ва Истиқлол бояд муқобилашон истодагарӣ кунаду назди мухлисони хеш пирӯз шавад. ҳама якҷо ба дастгирии Истиқлол меравем ва умедвор мешавем ки ғалаба на